Ҳоло ягон кас пайдо шавад. Як чандта гап дорам, гапҳома мезанам, боз тамом. Зарур аст. Ана ҳамин гапҳоро гуфтам, барои ман зарур аст. Салому алайкум, бародарони азиз. Як чандта гап дорам, ҳамин гапҳоям мезанам барои он ки барои ман зарур аст. Ин гап ҷои даркории худаш ба меравад, ҷои даркории худашро меёбад. Чӣ гуфтанӣ ҳастам? Чӣ гуфтанӣ ҳастам? Ростӣ, як модар ба ҳар телефон занг зад, хост ки кӯмакаш кунад, хост ки кӯмакаш кунад, нақл кард ки исун рафтам, усун рафтам ва дар охир гуфт қарз гирифтам 500 сомон, ба ғарма рафтам. Бадикҷон, чӣ хеле саломатит хуба? Эфир дорам, биё. Дар эфирам биё бишин. Хулоса, пурри баъд илтимос зора кард, гирьяву нола кард. Хай, гуфтам, апаҷон, занг мезанам, ҳамин чӣ чизи воқеае ҳастай. Ҳамур, ассалому алайкум. Сози, Бадикҷон. Ин кас Бадриддин, бародари азизи мо, я шумо мешиносед, чеҳраи намоён Бадриддин Ҳилолиҷон, фақат ба пеш. Хулоса, ман гирифтам ҳаминра, ҳамин рӯз барнома кардам, мондам, гуфтамуш пешакӣ ки апаи азиз, агар ки ту дар ҳақиқат эҳтиёҷманд бошӣ, Худованд худаш туғрӣ мекунад, лекин иҷо ҷое ҳастай ки ҳар хел гап мегӯн, тоқат бояд бикунӣ. Хулоса, чанд кас зангаш зада, ҳамин ҳар гапаш мегӯяд, зана гирьяи нола карда мана мегӯяд, биги эфир чиз вай ман маҳкам кун, исм кун, фалон кун, бисмадон кун. Баъд манам ҳамо бисёри баъд асабом вайрон шуд ва фаҳмондамаш чандин бор, гап ман нафаҳмид. Баъд дар охир гуфтамаш ки апа, значит, ту муҳтоҷе надорӣ, ака Худо бубахшад, шояд муҳтоҷ дошта бошад, муҳтоҷе надорӣ ки худу тоқат надорӣ аз ҳамин имтиҳони зиндагӣ бигзарӣ. Як нафар пули бекор надорад ки онҷо аспу ароба кашида, аз соати 2-и шаб хеста, ароба кашида ба тура биёрад, партояд. Аз ин хотир ҳамин гапҳои ман шояд сахтиш расида бошад, Худо бубахшад, дар моҳи шарифи Рамазон, лекин рафтори баъзан ҳамин нафарҳо низ ба моям сахт мерасад. Абача, моям зиндагиву оила дорем. Соати 1-и шаб, 2-и шаб бинг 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 бинг, занг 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 занг. Вақте ки як нафар туя дарк мекунад, ту ҳоҷати ту ба мехоҳад ки дармон шавад, хеле ақита ки одам нахаб. 500 сом қарз гирифтам, рафтам ким ба ким, куҷора гирифтам, ба ғарба рафтам, ёрдам накардан, ису накарда, усу накарда. Пешакӣ гуфтамаш ки агар ки ту муҳтоҷ медоштӣ, Худованд ҳамон ҳолати муҳтоҷӣ туя бароварда мекард. Хоҳиш мекунам, ҳамин 100 нафаре ки дар эфир ҳастед, як бор лайка пахш кунед, хоҳиш, як бор лайка пахш кунед. Баъд аз он фикратона дар ҳамин гуфтаҳои ман нависед ки ман нодуруст рафтор кардам ё дуруст рафтор кардам. Ку рафтем. Ором бош, ака, Аллоҳ шуморо сабаб карда, ака. Хуб, хуб. Салом, бародар, зиндаи саломат бошед, Аллоҳ нигаҳбон бошад шуморо. Беҳтарин суханҳои хуб мезанед, ташаккури зиёд. Чӣ гап? Салому алайкум, салому алайкум, ассалому алайкум, ассалому алайкум, салому алайкум, ҳама ба салом. Мақсада ман фаҳмондам ки гап дар доираи чӣ рафтааст. Як модаре гуфтам, ҳамин хел хулоса қатъи гап пешниҳод кард. Мо низ ҳамон чандин маротиба такрор ба такрор ки занг зад, ҳатто як ҳафта зиёд пайдарҳам занг зад, лекин дар охир омад моро, намедонам, акнун ман ҳамон видеоша маҳкам мекунам, маҳкам кардам, дигар намедонам он модар хати чӣ хел рафтор кунам, чӣ гапаш занам, лекин намедонам охи. Саломат бошен, саломат бошен. Яъне фикри шумо низ ҳамин аста ки ҳамон видеоро маҳкам кунам, накушоям? А ку як бор ҳо ё не бигин, ҳамин қадар эфира ҷамъбаст мекунем. Боз боқӣ Худованд нигаҳбонтон боша. Аллоҳ худаш, Аллоҳ худаш бибахшад. Дуруста гап, Аллоҳ худаш бибахшад ҳамамора. Ҳо, ҳо. Ҳазор раҳмат. Ҳечи нагӯ модара. Ҳо, фиреб кард. Ҳо, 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 ҳо. Хуб, мудоме ки ҳо бисёр шуд дар якчанд секунд, маҳкамаш кун, ҳо зиёд шуд. Ман эфири ана ҳамин модара, то есть видеои кардаи ҳамин модара маҳкам мекунам. Боқӣ Худованд нигаҳбони шумо бошад. Шодам ки шумо мана дарк мекунед. Хуб, ба ҳар ҳол илоҷаш бошад, марҳамат, рақамаш хел намедонам чанд аст. Агар дар кор бошад, дар WhatsApp нависед, рақамаша метиҳам худатон. Агар метонед ёрдам кардан, марҳамат, ёрдам кунед. Фирдавс, бас кун ҳамин корота. Мисол чира дар назар дорӣ? Ба пеш, ба пеш, ба пеш. Саломат бош, ака. Чӣ гап шуд, ака? Талвандаи худаш ба пеш. Аллоҳ нигаҳбон, ака. Нав даромадем. Хулоса гуфтам, як модар гуфт ки ҳуҷҷат дорам, як ҳафта пайдарҳам гуфти гапо занг зад такрор ба такрор, лекин дар охир омад. Боз гирияи нолӣ дорад ки ман ҳар кас занг зада ҳарчи ҳарчи мегӯяд, видеоро маҳкам кун. Ман гуфтам ки ман ҳар кора просто так карда наметавонам, аудитория мепурсам. Анакнун хостам ки фикри шуморо бигирам, маҳкам кардам дар корзиначаам видео. Алайкум ассалом. Худованд аз шумо розӣ бошад. Хуб, бас кун ҳамин кор. Ҳамин Фирдавс, бародари азиз, ту худат ягон вақт мура ёрдам кардӣ ки хел гапа гуфтести бас кун аз талабандагӣ аз муҳоҷират? Ё ягон кас именно тра гуфта ки бародари азиз ки ҳамҷа ёрдам кун ягон кас да? Метавонӣ ёрдам кун, наметавонӣ худтам кори кардагита миннат накун. Агар карда бошӣ, Худо медонад то ҳол ягон каса ёрдам карда бошӣ, лекин гап заданат тавба кардам, Худо. Тамом. Худованд нигаҳбони шумо бошад. Аз ин ҷо бар омад ки Худо нигаҳбон бошад. Паноҳ ба Худо.